шом бахайр тамошобинони азиз, ана мо ҳамроҳи духтарчам оста буромадем, камтар прогулка мекунем. Бубинед чихе ҳама ҷо барфи хушрӯ сафед боридааст. Ана инҷа детский площадка. Ана мо рафта истодем оҳиста оҳиста ба садик. Рӯзҳо кӯтоҳ шудаанд, соат ҳоло дар моҳ 17:30 аст, лекин ҳама ҷоро торикӣ фаро гирифтааст. Азбаски зимистон аст, хеле ки ҳамаи мо медонем рӯзҳо кӯтоҳу шабҳо дароз мешаванд. ҳоло ба гирифтани писарчам рафта истодаем. баъд аз садик ки гирифтем, бо мо бошед ба мағозаи Пятёрочка ва барои камтар харидча кардан меравем. ана тамошобинони гиромӣ, ҳамроҳи духтарчам ба садик ҳам наздик шудем. ана онҳо ҳамроҳи воспитателешон ба прогулка баромадаам. бегоҳи рӯз ҳозир писарчамро мегирем, баъд шумоён ҳам бо мо бошед. Амина, асалом. ана ҳама ҷо барф борида, сафсафед. ин дигар як группаи хурдсол. ана онҳо группаҳошона украшат кардиян, хушрӯ карда ба хотири соли нав. ана ҳамроҳи воспитателешон ба прогулка буромадем. ана писарчаи ман барфбозӣ дорад. Некрус, мы пришли за тобой. Молодец. Давай игрушки за собой убирай. Добрый вечер. Как дела? Все хорошо? Да. И с сестричкой твоей? Здравствуйте. Обнимашки. О, мои хорошие. Некрусчик. Асалом. Тамошобинони азиз, мо ба мағозаи Пятёрочка омада истодаем. ана ҳоло вориди магазин мешавем, худо хоҳад. Бо мо бошед. Давай, поднимайся. Здесь можешь подняться. ана тамошобинони азиз, бо нархҳо шинос шудед. мо ба магазин Пятёрочка омадем. Ичкашон, ичкаҳо. Рядом походи, пожалуйста. Замок держи. ана нархҳояшон скидкаҳо ҳаст дар ҳама чиз. ана тамошобинони гиромӣ, инҷо ман харидчаҳоямонро хостам барои шумоён нишон диҳам, ки кадом чизро бо кадом нарх харидорӣ кардам. агар барои ягон кас фоиданок шавад, хеле ҳам хурсанд мешавам, зеро ки ҳоло ҳама чиз қимат шуда истодааст. барои ҳамин ҳар як зан ман фикр мекунам ки ҳаракат мекунад бо скидка, бо аксияҳо барои рӯзгор лозима маҳсулотҳоро харидорӣ намояд. ва ана ҳамин зелёни горошекҳо дар мағозаи Пятёрочка бо нархи 59 рублӣ гирифтем. ана ин макарончикҳои шебекинский дар инҷо 450 грамм дар ҳар як упаковкаш. инҳоро скидка шудааст,
нархи худашон қариб 70 рубл будааст ва бо скидка мо ба 49 рубли гирифтем. Ана ин подсолнечное масло, золотая семечка. Дар ин ҷо 1 литр ҳаст. Ин 114 рубл. Ин совунҳои хозяйственный мыло, инҳона ҳар якташон 150 грамми. Ин скидка набуд. ҳар чизи лозима гуфта гирифтам, чунки тамом шуда истода буд. 24 рубли 49 копейк, қариб 25 рубл донааш. ва як мурғ гирифтам. Мехоҳам барои фарзандон, барои аҳли оила салат, яъни хуриш, намедонам, ё гранатовый браслет мумкин тайёр мекунам, бароятон ҳатман видео мекунам, ё ин ки шаверма аз як қисмаш тайёр мекунам. Ман ҳар дафъ шавермаҳои домашний ҳар вақт ки имконият даст диҳад тайёр мекунам бо хоҳиши фарзандонам. Агар аз кӯча харем ҳам бомазза нест, ҳам свежа нест продуксияҳояшон ва ҳам қимат мефурӯяд. Барои ҳамин хонагӣ чиз качествоаш беҳтарин мешавад. Ана ин як бора 20 дона тухм гирифтам. тухмҳоро чанд пули ҳозир ман шумо ба мегӯям. Так, 51 рубли. ин размераш S1 бо S0 буд, вай боз қимматтар. баъд як сара 30 штукаинаш буд, упаковкаи калон, ваям ҳамин где-то 150 рубл буд. вай дарунаш шикастагӣ буромаданаш мумкин, тухмҳои безебаш ҳаст. барои ҳамин ман аз ҳамин ҳаракат мекунам, алоҳида-алоҳидаш гирам. ҳам холодильник ба хранить карданаш удобна, отдельно упаковкашай. барои ҳаминашро ман беҳтарин меҳисобам. ва ин майонез 800 миллиграмм. ман хӯришҳоро тез тайёр мекунам, барои он ки фарзандон бениҳоят нағз мехӯранд. ҳам дар обҷӯшонида маҳсулотҳо хеле ҳам фоидаовар ҳастанд. барои ҳамин калонаш 800 миллиграммашро ба миқдори 129 рубл гирифтам. дар пятёрочка агар хато накунам 400 граммаҳошам буданд, лекин ваҳон невыгодна. барои ҳамин қариб 80 рубл. 80 рубл дутаи ва 160 рубл мешавад. барои ҳамин як бора калонашро ман ба 130 рубл гирифтам. гӯем ки 30 рубл экономия кардам. қатра қатра ҳамихел дарё мешавад, худо хоҳад, ва барака мешавад. ва ана ин семечкаро низ гирифтем. фарзандонам бениҳоят зиёд дӯст медоранд. дар рӯзҳои истироҳатӣ ман ба онҳо кам-кам шикаста медиҳам, зеро ки витаминҳои хуб дорад дар таркибаш, донаи офтобпараст. ва ана ин горошкаҳои сабз, яъне зелёни горошек, инҳо бандюэлҳо ҳам буданд, лекин онҳо аксия набуданд. ин Global Village фирмаи ман постоянно мегирам. ҳам дар болояш ин хеле калича доранд, ки хеле ҳам удобна. ин фирмаи ҳамаи продуксияҳош ҳамин бренд арзон, лекин качествашон аз дигар продуксияҳо низ бад нест. худоро шукр, ана ҳамин харидчаи мо буд. ва дар бораи мурғ 129 рубл 1 килограммаш. ана ҳамин мурғ 1 килои 700 грамма ба ман бо 220 рубл ман инро харидорӣ намудам. ана ҳамин буд хариди имрӯзаи мо, азизон. дар ин ҷо бо шумоён хайру хуш мекунем. то влогҳои оянда хона ободу сарбаланд дар паноҳи Парвардигор бошед.